дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба истиқболи арзанда аз рӯзи ҷаҳонии футбол бо ибтикори клуби футболи вахши шаҳри Бохтар чорабинии бошукӯҳ бо иштироки дӯстдорони варзиши рақами яки ҷаҳон футбол баргузор гардид. Дар чорабинӣ роҳбарияти дастаи вахш, масъулини соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва футболбозону таълимгирандагони ин риштаи варзиш иштирок намуданд. зимни баромад қайд доштанд ки ташаббуси эълон гардидани рӯзи ҷаҳонии футбол аз ҷониби президенти Ассоциатсияи футболи Осиёи марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, иқдоми наҷибу саривақтӣ ва ташаббуси беназиру таърихӣ боиси муттаҳидии бештари халқу миллатҳо ва баланд гардидани мақоми Тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускор дар арсаи байналмилалӣ гардид. Дар идома қайд гардид ки соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, хосатан футбол, дар кишвар бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва саҳми беназири президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ сол аз сол рушд ва инкишоф ёфта истодааст. таҷдиду навсозӣ гардидани варзишгоҳи вахши шаҳри Бохтар, беҳтар гардидани фаъолияти даста дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ, ташкили дастаи бонвон ва наврасон аз рушди футбол дар кишвар дарак медиҳад. Дигар баромадкунандагон аз иқдому ташаббусҳои Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон ёдоварӣ карда қайд доштанд ки давоми 2 сол мешавад дар саросари дунё рӯзи ҷаҳонии футбол ба таври густурда таҷлил гардида истодааст ки муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва кишвари Тоҷикистон ҳамчун ташаббускори ин ҳамоиши сатҳи баланд муаррифӣ мегарданд. Дар вазъияти тантанавӣ ба футболбозони оянда аз ҷониби дастандаркорони чорабинӣ тӯб тақдим карда шуд. Чорабинӣ бо бозиҳои намоишӣ, машқҳои кушод, озмунҳои шавқовар идома ёфт. футбол ҳамчун яке аз намудҳои оммавитарини варзиш эътироф шуда рушди он ҷиҳати амалигардонии сиёсати давлатии соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш маҳз ба хотири таъмини оммавияти он, таҳкими тарзи ҳаёти солим, мусоидат намудан ба омодакунии варзишгарони касбии тоҷик барои иштироки онҳо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ амалӣ мегардад. ҷумъахон Бобохонзода, Эмомалӣ Шарифзода, Зурдин Маҳмудов, Намозалӣ Эргаш барои барномаи иттилоотии ахбор.